Салом, бинандаи азиз. Ахбори Озодӣ аст. Дар рӯзи 14 июл ман, Тоҳири Сафар, то 15 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. Унвони чанд гузориши барнома: баъд аз 2 ҳафта истеъфои вазири корҳои дохилӣ, аммо дар Молдова ва дар робита ба тирандозии як шаҳрванди Тоҷикистон. Қимати орду, рӯғану дигар маҳсулоти ғизоӣ дар баъзе аз дуконҳои Душанбе арзон шудааст. Таъсираш ба ҳамён ва ҷайби мардуми камбизоат чӣ гуна мешавад? Мисол, камбағало инҷо мегиранд, бо ҳами 10 сум, 15 сум эконом ки мешава, ай раҳ бо 10 сум, 15 сум кираи мошин метиҳанд, 30 сум раҳкироишон мешава. Ё ҷангу ё пул, ё депортатсия. Муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ мегӯянд, Русия ҳанӯз аз кӯшиши ба ҷанг бурдани онҳо даст накашидааст. Ваъда мекунанд, ки агар барои 6 моҳ биравӣ, 1 200 000 рубл мегирӣ ва соҳиби санадҳои зарурии будубош дар Русия мешавӣ. Вазири корҳои дохилии Молдова пас аз 2 ҳафтаи тирандозии як шаҳрванди Тоҷикистон дар фурудгоҳи шаҳри Кишинёв аз мансабаш истеъфо дод. Хабаргузории Ройтерс рӯзи 14 июл гуфт, Дорин Речан, нахуствазири Молдова, истеъфои Анна Равинкаро пазируфт. Пештар аз ин намояндагони мухолифон дар Молдова дар пайванд ба тирандозӣ дар фурудгоҳи Кишинёв истеъфои вазири корҳои дохилиро талаб мекарданд. Дар ҳодисаи 30 июн Рустам Ашуров, шаҳрванди Тоҷикистон, ду маъмури фурудгоҳи Кишинёвро кушт. Худи Ашуров, ки мақомоти Тоҷикистон ӯро яке аз гумонбарон дар рабудан ва қатли Шӯҳрат Исматуллоев, муовини раиси Орионбонк, медонанд, захмӣ шуд ва дертар дар бемористон ҷон дод. Мақомоти Молдова гуфтанд, баъди он ки маъмурони амниятии фурудгоҳ Рустам Ашуровро ба далели амниятӣ ба Кишинёв роҳ надоданд, ӯ туфанги яке аз маъмурони амниятиро гирифт ва ду нафари онҳоро кушт. Нархи орд ва баъзе аз маҳсулоти хӯрокворӣ дар бозорҳои Душанбе каме поин омадааст, чизе ки дар гузашта мояи нигаронии мардум буд ва мегуфтанд, ки барои хариданаш пули кофӣ надоранд. Барот Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз ба бозорҳои Душанбе рафтанд ва сокинону тоҷирон сабаби арзон шудани баъзе аз маҳсулоти хӯроквориро пурсиданд. Баъд аз додани имтиёзҳо ба воридкунандаи маҳсулоти ғизоӣ барои сокинони Душанбе, арзиши маводи пешниҳодӣ дар дуконҳо ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. Агар ҳафтаи қабл як халта орди тавлиди Қазоқистон то 250 сомонӣ нарх дошта бошад, баъд аз роҳандозии имтиёзҳо арзиши он дар дуконҳои корхонаи воҳиди давлатии истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия дар шаҳри Душанбе то 235 сомонӣ коҳиш ёфтааст. Орд, мисол, истеҳсоли Қазоқистон, 50 килои пурра 235 сомон. Нави якумаш 235 сомон, нави дуюмаш 200 сомон. Ҷура, равған 5 литр истеҳсоли Россия, 70 сомон 5 литраш. Хай, бо чия дига? Ина биринҷ истеҳсоли Қазоқистон, Покистон, 10 сомон. Ай ҳама арзонтарин маҳсулоти нағза ёхе, маҳсулоти нағза. Мисол, ина айноёи Шаҳринав меоя, Исор меоя, ҷура, Варзоб меоя, хелам инадорӣ мекунанд ки. Охири моҳи гузашта Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ба қонун дар бораи буҷаи соли 2023 тағйироте ворид кард. Бар асоси он, воридкунандаҳои маҳсулоти ғизоӣ барои сокинони пойтахти Тоҷикистон аз пардохти 50 дарсади андоз ба арзиши изофашуда ва пардохти боҷи гумрукӣ комилан озод шуданд. Ин тағйирот бештар ба фаъолияти корхонаи воҳиди давлатии истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия дар шаҳри Душанбе рабт мегирад. Имтиёз ба ин корхона ба ҷайби харидорон ҳам таъсир гузоштааст. Бисёр фоидаи нағз меоранд, ки ҳар бисёртар шава, хеле маркаҳо. Мисол, камбағало инҷо мегиранд, бо ҳами 10 сум, 15 сум эконом ки мешава, ай раҳ бо 10 сум, 15 сум кираи мошин метиҳанд, 30 сум раҳкироишон мешава. 30 сум да бо як 3 кило шакар мегирад, бо фарзандо да 2-3 ҳафта мехӯранд. Соҳибназарон мегӯянд, ихтисоси чунин имтиёзҳо ба буҷаи кишвар хисороти зиёде ворид намесозад ва дар сурати натиҷаи хуб доштани ин амр чунин таҷриба дар минтақаҳои дигари Тоҷикистон низ бояд роҳандозӣ шавад. Сайдҷафар Усмонзода, раиси Ҳизби Демократи Тоҷикистон, мегӯяд, ки Душанбе бузургтарин шаҳри кишвар аст ва бояд имтиёзҳое дошта бошад. Хуб, яке аз заруратҳош ҳамин аст, ки асосан шаҳри Душанбе, ки қариби 1 миллион дар инҷа нафар, зиёдтар нафар зиндагӣ мекунад, мардум, масалан, замини назди ҳавлигӣ надорад, кишт карда наметавонад. Ин имтиёз, масалан, он қадар як ҳаҷми калони маблағе нест, ки ба қисми даромади буҷа зарар барасонад. Солҳои ахир парлумони Тоҷикистон ҳамасола барои воридоти чунин маҳсулот барои сокинони шаҳри Душанберо қисман аз андоз озод мекард, вале ин дафъа пардохти боҷи гумрукӣ низ комилан ҳазф шуд. Ҳарчанд нарху навои дуконҳои ин корхона поинтар аз бозор шудааст, аммо ба нархи бозор таъсири зиёде намегузорад. Зеро қабл аз иду айём дар бозорҳои Тоҷикистон қимати молу маҳсулот ба якборагӣ чанд маротиба боло меравад, вале дигарбора ба нархҳои қаблии худ барнамегардад. Муҳоҷирони корӣ дар Русия мегӯянд, 2 моҳ боз аз дасти мақомоти амниятии ин кишвар оромиш надоранд, чун ба баҳонаи тафтиши ҳуҷҷатҳо онҳоро дастгир мекунанду озору азият медиҳанд. Баъзе аз муҳоҷирон шикоят доранд, ки ба мақомоти Русия баъд аз боздошт онҳоро ба ҷанг даъват мекунанд ва агар негӯянд, аз ин кишвар меронанд. Зарангези Наврӯзшоҳ гузориши ҳамкорони моро аз Медиа Мигрант тақдим мекунад. Bir günde 40 kişi geldik общего дворения. Тинчитики 28-сола аз Қирғизистон яке аз садҳо муҳоҷиронест, ки дар амалиёти нелегал ба дасти пулиси Русия афтод ва ба боздоштгоҳи муваққатии Сахарова интиқол ёфт. Ба нақли ӯ, дар он ҷо талош карданд ӯро ба ҷанги Украина ҷалб кунанд. Барояш ваъдаҳо доданд. Ваъда мекунанд, ки агар барои 6 моҳ биравӣ, 1 200 000 рубл мегирӣ ва соҳиби санадҳои зарурии будубош дар Русия мешавӣ. Баъди посухи рад, Тинчитик ҳамроҳ бо 30 зодаи дигари Қирғизистон аз Русия ронда шуд. Роҳи ӯ акнун барои 5 соли оянда ба ин кишвар баста шуд. Тинчитик 8 соли ахир дар сохтмонҳои Русия кор мекард. Дар рейди ахир ӯ бинобар гузаштани муҳлати сабти иқоматаш боздошт шуд. Муҳоҷири қирғиз умед дошт, ки бо пардохти ҷарима халос мешавад. Аммо ин амалиёти оддӣ набуд ва Тинчитикро 17 рӯз дар боздоштгоҳи муваққатии маркази Сахарова нигаҳ доштанд. Рейд ин бор хеле сахт буд. Одамонро аз рӯи аксҳояшон ҷустуҷӯ мекарданд. Пулис аз таҷҳизоти нафтарин, аз ҷумла аз дурбинҳои назоратӣ дар метро, хиёбонҳо ва мағозаҳо истифода мекард. Хона ба хона мегаштанд. Қирғизҳои зиёдеро боздошт карданд. Тинчитик бо чашмони худ дид, ки муҳоҷирон дар чӣ шароите нигаҳдорӣ мешаванду муносибат бо онҳо чӣ гуна аст. Ба муҳоҷирон мисли одам муносибат намекунанд. Агар бемор шавӣ ва дорупурсӣ намедиҳанд, таҳқиру латукӯб мекунанд. Баъд аз он ҷо омадан ман бо як марде суҳбати видеоӣ доштам. Вай гуфт, қабурғааш шикастааст. Ҷавонеро, ки ҳамроҳ бо мо дар як ҷо буд, хеле сахт заданд. Вай нақл кард, ки якбора 4 нафар бо электрошокер омада ӯро латукӯб карданд. Он ҷо агар як нафар эътироз кунад, 40-50 нафарро мезаданд. Ба нақли ин муҳоҷири қирғиз, дар маркази муҳоҷират эълонҳои рафтан ба ҷанг овехта шуда, ба муҳоҷирон бар ивази ҷанг мукофоти пулӣ ва шаҳрвандӣ ваъда мекунанд. Ин эълонҳо бетаъсир намонданд ва ба гуфтаи Тинчитик, бархе аз муҳоҷирони узбеку, қирғиз ва тоҷик бо Вазорати мудофиаи Русия қарордод баста, аз боздоштгоҳ рост ба майдони ҷанг рафтаанд. Ҳадафи аслии онҳо кор кардани пули зиёд ва баргардонидани қарзҳояшон будааст. Дар як ҳуҷраи боздоштгоҳ бо ман узбекҳо ҳам буданд. Як қирғиз ҳам бо онҳо буд. Вай гуфт, ки аз як ширкати қарзӣ 30 000 рубл қарздор аст ва агар қарордодро имзо кунад, метавонад қарзашро баргардонад. Бачаҳо хостанд ӯро аз роҳаш гардонанд, гӯш накард. Мо ба ӯ гуфтем, саросима нашав, барои онҳо фарқе надорад, агар имзо кунӣ, зуд туро мебаранд. Тинчитик шод аст, ки ба ҷанг нарафт ва ба ин ваъдаҳо дода нашуд. Ӯ, ки тамоми ин солҳо дар Русия барои таъмини рӯзгори хонаводааш кор мекард, ҳоло талош дорад зиндагиашро дар Қирғизистон бисозад. Саре мезанем ба кишвари ҳамсояи Тоҷикистон. Бо вуҷуди сахтгириҳои Толибон, занон дар Афғонистон ба зидди фармони онҳо эътироз карданд. Гурӯҳи тундрави ҳоким дар ҳамсояи кишвари Тоҷикистон амр дод, ки то охири моҳи июл дари ороишгоҳҳо дар Афғонистонро бибанданд, чун ороиши занон ба гуфтаи Толибон мухолифи шариати ислом аст. Занони ороишгар дар Афғонистон мегӯянд, ин ягона манбаи даромади онҳову таъмини хонаводаашон аст. Шаҳлои Гулхоҷа гузориш медиҳад. Занони афғонистонӣ фармони Толибон дар бораи манъи кори ороишгоҳҳои занонаро маҳкум мекунанд. Ороишгоҳҳо дар Кобул то 25 июл баста мешаванд. Занон дар бораи ин қарор бо хабарнигорони Радиои Озодӣ суҳбат карданд, аммо бо сабабҳои амниятӣ нахостанд чеҳра ва ному насабашон ошкор шавад. Ороишгоҳ ҷои хароб набуд, ки нобастиш мекунанд, чун ҳама кор мо ки духтархонамо хонамоя буд. Дигар ҳар кас дар хонаи худ як мушкил медошта бошад, ки ино кор вазифаё мегиранд. Дигар мо дар ин ҳисоб ҷои хуш, чаро ино мехоҳанд баста кунанд ороишгоҳро. برادرم بیکار، پدرم بیکار، یک خودم نانآور خانه، مام بیکار شدم. خب چی میشه؟ Дар бораи шумораи дақиқи ороишгоҳҳои занона дар Кобул оморе рӯи даст нест, аммо бовар меравад, ки ҳазорҳо занон дар ин марказҳо кор мекунанд. بیشتر کسا شاید حرفه دیگه بلد نباشن یا نتونن ادامه بدن یا کار دیگه رو نتونن از ذاتش برن. اگر خانه نشین شود بخواد که برو خانه بشینن، یعنی کار دیگه اگر در بازار نداشته باشن بخوای کار کنن، واقعا من هنوز خودم فکر میکنم به شخصا خودم، من بعد از این بخوایم ادامه بدم به زندگی من چی کنم؟ یعنی چه وظیفه، چه هنر، چه کاری رو من باید داشته باشم که برم امرار معاش کنم؟ هیچ. فقط میتونم خانه بشینم و منتظر یک معجزه باشیم. Намояндаи Толибон дар як навори видеоӣ сабаби манъи кори ороишгоҳҳои занонаро шарҳ дод. Шариат бо ҳадафи зебоӣ дароз кардани мӯи як инсонро аз ҳисоби мӯи инсони дигар манъ кардааст. Онҳо мӯйро барои занон дароз мекарданд. Нуктаи дигар ин аст, ки абрувони занонро мечиданд, ки ин ҳам ошкоро хилофи қонуни шариат аст. Рӯзи 12 июл гурӯҳе аз занони Кобул алайҳи фармони Толибон оиди баста шудани ороишгоҳҳо эътироз карданд. Бештари қарорҳои Толибон ҳуқуқ ва озодии занонро маҳдуд мекунад. Мактабу донишгоҳҳо низ бар рӯи онҳо баста шудаву дар нисбати либоспӯшии занон талаботи қатъӣ ҷорӣ гардидааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Кӯлоб севумин шаҳри бузурги кишвар аст ва мусофирбару хатсайрҳои зиёд дорад, вале дар ин шаҳр истгоҳи автобус нест. 3 сол пеш бо баҳонаи бозсозӣ истгоҳҳои кӯҳнаро дар шаҳр вайрон карданд, вале то ҳанӯз насохтанд. Маҳмудҷон Раҳматзода посухи суолро аз сокинону мансабдорон пурсид ва гузориши ӯро якҷо мебинем. Ин дар ҳоли ҳозир ягона истгоҳе аст, ки дар шаҳри Кӯлоб боқӣ мондааст. Дур будани он аз маркази шаҳр далели аслии бақои он аст. 3 соли пеш Баҳром Иноятзода, раиси собиқи шаҳр, дастури тахриби ҳамаи истгоҳҳоро бо ҳадафи бозсозии шаҳр содир кард. Ҳоло ҳеҷ истгоҳе дар маркази шаҳри Кӯлоб вуҷуд надорад. Истгоҳ буданаш хуб аст барои мисол мусофирову мусофиркашонам, дигарам ҳама дар кор. Не ки вақте ки пробка бошаву мошин ки рафта натона, ин дар кор нест. Бидуни истгоҳи мушаххас дар Кӯлоб мошинҳои мусофирбар дар ҳар ҷое ист мекунанд ва мушкилоти бештареро барои сокинон ва васоили нақлия ба вуҷуд меоранд. Пеш аз таъин шудани Баҳром Иноятзода Кӯлоб дорои даҳҳо истгоҳ буд, ки дар фасли гармову сармо барои сокинон сарпаноҳ фароҳам мекарданд. Аммо умед ба бозсозӣ мунҷар ба тахриби ин истгоҳ шуд. Ин яке аз таҳкурсиҳои истгоҳҳои шаҳри Кӯлоб аст. 3 соли пеш бо дастури Баҳром Иноятзода тахриб карда шуда буданд. Аммо аз байн 3 сол гузашт, то кунун ин истгоҳҳо барқарор карда нашудааст. Агарчи ин истгоҳи замонавӣ вуҷуд дорад, аммо он ба буҷаи маҳаллӣ сохта нашудааст. Он дар шоҳроҳи байналмилалии Кӯлоб ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қарор дорад. 2 адад аст бо пули бунёди роҳ ширкатҳои чинӣ сохтаанд. Сокинон ҳам мегӯянд, ки чунин истгоҳҳо сохта шавад беҳтар аст. Дар ҳукумати шаҳр гуфтанд, ки ҳоло бо соҳибкорон машварат доранд, то онҳо дар Кӯлоб истгоҳ созанд. Ҳамаашам мо ба саноат карданиема, 10 таша уже қабул кардам, харида сар мекунам. Кӯлоб дар ҷануб бо доштани 235 ҳазор аҳолӣ сеюмин шаҳри калони Тоҷикистон аст. Заводу фабрикаҳои зиёд надорад ва бештари аҳолиаш ба мардикорӣ ба Русия мераванд. Иддае ҳам аз Душанбе бор оварда дар бозор савдо мекунанд. Нафароне ки мардикориву Русия намераванд, ба таксиронӣ машғуланд. Ҳамин аст, ки дар шаҳр гаштугузори мошинҳо зиёд шуда, тамбашавӣ дида мешавад. Яке аз омилҳои инро дар набуди истгоҳ ва дар дилхоҳ роҳ бор кардани мусофирон медонанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Ахбори Озодиро дар ин ҳафта ба поён мебарем, вале хабару видеоҳои бештарро метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм ва Твиттеру Телеграм бихонед ва рӯзи истироҳати хубе дошта бошед. То ҳафтаи дигар, Худо нигаҳдор.